Бародаро, Opel Hatchback, цветш сиёҳ, балонош навай. Амрӯз боз ба багардиш то мехӯрем. Солиш чанд ака? Солиш 94, номерош нав. Документош чанд қай ака? Документ надора. Простой. Коробкаш механик. Пробегиш 208 ҳазор. Газ, бензин, гази простой загиай. Бародаро, бибинем. Я бор капот чой каматоша. Бародаро, моторш 1.6 простой, а? 1.6 простой. Газ, бензин. Чанд сум шуд нафар? 17.5 ҳазор бо арзон мешавад. Ягон сумида шавад. Бо ягон сумида арзон мешавад бародаро. Номрои телефонтон чанд ака? 988 988 72 72 14 14 15. Занг мезанем бародаро. Бо арзон мекунем. Набинем худтон состояние мошина. Навай мошин, балонош пачка. 4 балон навай. Бародаро, Opel Astra G караван, цветш металлик, металлики сера, балонош нав, состояниш хуб. Нигоҳ кунем, аз ин хотир мошин. Мошин тоза, бародаро, нигоҳ кунем, рехташ маълум аст. Сафош. Дта электропакет. Пробегиш 140 ҳазор. Коробкаш механик. Газ, газ бензин. Гази евро 4 задаги. Моторш чанд ака? 1.16. 1.16 дар моторш. Гази евро 4 задаги? Гази евро 4, газ бензин, ҳардуш кор мекунад. Чанд сум мегирем ака? 55. 55 ҳазор бо савдо мешавад. 55 ҳазор бо савдо мешавад. Номрои телефонтон чанд ака? 988 90 14 988 90 14 15. Бародаро, занг мезанем бо қатъи ака муомила кунем. Мошин хуба. Документош чанд қай дига ака? То 2021 документ дошта. Бародаро, Opel Astra G. Сида мешавад. Балонош чӣ хол кашидагӣ, ҳама тоза ака. اون سایه میشه. دتا پیش электропакет. Пробегиш 252 ҳазор. Коробкаш механика. Моторш ҳам съёмка кунем. Солиш чанд ака? Солиш 99. Моторш чанд ака? 1.6. Моторш 1.6. Газ бензин? Газ бензин ака. Газ бензин 33 ҳазор бо арзон мешавад. Номрои телефонтон мегӯян ака? 988 01 88 01. Занг мезанем бо арзон мешавад. Бо қатъан занг мезанем. Бародаро, Daewoo Nexi. Цветш кабуд. Балонуш соза. Ҳамаш фоидави. Ақибаш простой, ойнош. Шушам ойнош простой. Простой мантафон. Пробегаш 457 ҳазор бародаро. Мотор шавӣ мекунӣ ака? Бия. Наметавонам. Моторш чанд ака? Моторш 1.6. Газ бензин? Газ бензин. Ҳардуш кор мекунад. На мотор кадагия. Чанд сум мегӯяд ака? 11 ҳазор. Ҷой ҷош 11 ҳазор сомон. Нархи последниш бародаро. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. Номерои телефонтон чанд ака? 987 67 73 73. Бародаро занг бизанем, хайбо патиш гап занем, мегатем. Си? Бародаро Мерседес сечка. Светр сиёҳ. Балонаш нав. Сетфиз. Дутапаш электропакетай. Коробкаш механик. Қафош. Чехол кашидагӣ. Пробегаш 443 ҳазор. Як бор мотор шавӣ мекунӣ ака? Моторш чанд ака? 1.8. 1.8 моторш. Газ бензин? Газ бензин. Документош чанд қай дига ака? То сентябр. Чанд сумаш мегӯяд ака? 30 ҳазор бо арзон мешавад. Номерои телефонтон чанд ака? 918 20 74 14. Бародаро занг бизанем бо қати акам гап занем бо ва чининча арзон мекунем. Бародаро Дайву Некси. Дайву Некси балонаш нав. Цветш кабутай хайр мегирӣ. Бо краскаш мекунем. Там тараф краскаш безебшидагия. Сиденье Opel загия, чорта электропакет, коробкаш механик, сиденье Opel загия. Бародаро, пробегаш 354 ҳазор. Магнитофон, ҳама 100%. Қафош, қафош бародаро. Як бор капот чавӣ мекунӣ ака? Моторш чанд ака? 1.6 хеле? 1.6 простой. Газ бензин? Газ бензин. 12 Документош чанд қай? Документош нав карда. Документош як сола. Чанд сум ака? 12 ҳазор бо арзон мешавад. Номерои телефонтон чанд ака? 987 07 08 71. На бародаро занг мезанем, гап мезанем.